салом алейкум бародаро ва подписчикои канали прикол тиҷи. Бародарои азиз, медонам хеле зиқ шидем бе переводои мо. Ай ҳамин рӯз сар кардам, мо чиста барои шумо переводои Анвара сар мекунем. Ай шумо фақат дастгирӣ, ай мо барои шумо видеои деона. Прикол тиҷи фақат биханд. Авача. мана ҳамин хонае ки ман гуфтам ку беҳтарин хона ҳанамин ҳамон беҳтарин хона ҳаст. Деонаи бада. мана калидотон светора кам нигоҳ кунед. инаи гил барои шумо туҳфача. О раҳмати калло гап не. о я чи дига ҳамин музикара ҳамин овоза камтар пастар кунед ки ҳамсояда маъқул нест. Гап нест, нема худам сағира спокойним. майли ха гане бо ма медром. Майли раҳмат. салом, ягон ёрдам? Ман ҳамсоятам я этаж поён. Дара ки сағ зад? Дара сағ зад я? Ака ман набудам, я мо соҳиби хона буд, ма квартиран. Набинам дига кари кора. Маҳалла ака. Гап нест ака. Бо биё. Боши. Вау. Я сторис чакнем да Инстаграм. салом подписчико, хонаи нави мара бинед дам багирем. Ниравӣ? бо фикр накунед ки мо квартирантем, хай мо сум дорем. Суми сари қавра дорем. Озита сторис кади? Чӣ? Чӣ тари сторис? салом подписчикои на хонаи ма мо квартира нестем. Ма будам лекта подписчики, ман нест. Дига набинам ин корота. Ма просто сторис кадам да. Гап нест. Бас кадам да, ма кадам. Ты ҳозир нафас кашидӣ? Накаш нафас. Фикрот қатӣ нафас каш. ва ҷон, иқа хонаи хушрӯ аст. Чӣ? Пута, устара кард. Вообще накард. Чӣ гапай қидӣ? Хамона меканад. Хидиш чӣ гапай? Пас гапса. Ягон кас хонеста. Абед кади ягон чӣ? Ай чира нафаҳмидастам чӣ гапай. Гӯшка агане ҳамсояи поён я гизалаи деонаи бароям пас гап мезанам. ту прикол кардасти? ту иҷа сум метӣ, ту бояд иҷа бизани музика гӯш кунӣ. Мекишама. салом, ина ман бо омадам хабари хуша барои шумо овардам ки ҳамсояи поёнтон буд ку гизалавай кучид рафт айҷа. Ай ростӣ? вай уже рафт. хай шумо да ягон чӣ дар кор шед, ма да занг занем. майли зинда бошен. чӣ гуфта? Дар бораи мо ҳамсоя мегаву кучида иҷа. ина зур нестай? ана михе. Мана метарсим ашкаҷон. Любоиш хати. Ма иҷа сум метам. ту иҷа сум метӣ? маъқулайт ҳамин. вай тра намешнав, вай уже рафт. рост меги лекин. овози чие? ба фикрам ҳамсояи болоае. каштум сағирарае. бакшаш. чӣ дар кораи дар пушти дарим? ака, ма ҳамсояи поёнам гуфтам ака ягон чӣ дар кораитон. родной дига ин корта такрор накун. ака ягон чӣ машқ мекунӣ чӣ? зинда мондан бихоҳӣ ҳои хайҷа. Не, ман просто ака аввал пирсӣ кадом дина ҳолямо мижоӣ?